Hyundai Sonata соли барориш 2010. Мошин гаштагӣ дӯстони азиз, пролетар ба гаштагӣ. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин ҳуҷҷатош дӯстон то моҳи марта. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ойначош электроника, коробкаш автомат, трон дӯстон, инҷа CD плеер дорад. Инам ҷои флешкаша, ауксош ҳаст дӯстон, мултирол, рӯлош, лифт, пробег. 158 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожин мебошад, сиёҳ. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ин салонои полни чорни кожа дӯстон. Мотор 2, сӯзишвориш газ дӯстон, газаш заводской. Расход чандта? 100-та. Трасса. Расход 10-та газки 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 90 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 752 70 03. Opel Astra G соли барориш 2001. Ман ин намуди берунаи мошин. Edition будааст комплектатсияш. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 2 электропакет, ойначош электроника, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад, пробег 195 000 километр пробег дӯстони азиз. Ин ҳолати салони мошин аболи сиденья ва яхе рӯйкашҳои замонави кишидагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта? А? Расходаш чандта? Ин 10 такси 110 та. Расходаш 10 та газки 110 километр мегардад. Ҳуҷҷатош то моҳи январи соли 2022 дӯстон. Нархи мошин 48 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 06 06. Сешка Элеганс соли барориш 95. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, монитор, центр замок, пробег 297 000 километр пробег дӯстон. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьяш лаҳтагин, боз ба инҷа люкам дорад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин, газаш Евро 4. Расход чандта? Расходаш 10 та газки 90 километр мегардад дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 38 28 07 92 38 71 17. Hyundai Santa Fe соли барориш 2002. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин дӯстон. Санта-Фе гол дашин, гол. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ойначаош электроника, коробкаш механик. Инҷа магнитофон, CD плеер дорад, ҷоҳои ауксу, наушнику бо ҷоҳои телефон медаромдагӣ ҳама наворотош ҳаст. Ҳозир пробегаш ҳам мефаҳмем барои шумо. Пробег 145 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Боз инҷа люкам дорад. Мотор 2, сӯзишвориш дизел. Расход чандта? Расходаш 8 литр, 9 литр ва 100 километр мегардад. Ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешим, мошин срочно фурӯхта мешавад дӯстон. Ҳуҷҷатош яксолина, нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 55 32 15 58. Hyundai Avante соли барориш 2009. Мошин вагонни дӯстон. Ман ин намуди берунии мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафош ба патроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, инҷа центр замок, ойначаош электроника, коробкаш автомат. Инҷа ду сидениҳои пеша багриф сидени, CD плеер дорад дӯстон, мултирол, рӯлош лифт, пробег 240 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сидениҳош кожини. Ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвориш бензин. Расходаш 7 литр ки 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин дӯстон. Нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 96 33. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.